салом алейкум бародаро, хуш омадед ба сайти 550 ҳунар. бародаро, медонед ки канали мо оиди ремонтай. ана бародаро ай шумо хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем канала. И дастгирии шумо як пешравии моед. Барои мо мотиватсия метавад ки мо мисол завқмона зиёд мекунад ки мо барои шумо видео карда партоем. ана дарси имрӯзаи мо мисол ма ҳамин тифайла тайёр мекунам ба воситаи через кнопка. мақсад вақте чой ки ҷӯшид кнопкаш мекишад. И хеле нағзтар ва хеле хубтар аст. хубиш чие ки мумкин солош хати хизматро накунад. вақте ки через мамка папка мешавад, яъне через инаи запчасто мешавад, и уже тез метавонад тифайлтон бисӯзад. тифайлам не, ҳамин тез метавонад бисӯзад. мо чӣ кор мекунем? Мо через кнопка мекунем. кнопка инаие медонед. ина бародаро, мо ҳозир видеоро сар метиҳам. шумо фақат бо диққат тамошо кунед. ҳамун дарси хубтарша дарс аниқша шумо худтон ай хид кунед, иншоалло ягон қиндӣ нест. ана ёд мегирем ва раҳмат мегирем. бародаро, ман ина корро сар мекунам. видеоам чанд хай бисёрам давом кунад. хай бародаро хуб метавонем перемотат кунем ки мисол хай дуру дароз мешавад, хай барои нишон метиҳем ай нол. хуб пайгирӣ кунем бародаро. илтимос касе дастгирӣ мекунад подписатсия кунад бародаро. мо мисол як мотивация, як видеое ки мисол як фоҳишагие ки мисол миллион просмотр мегирад, мо ҳам чизи меҳнати ҳалол мекунем ва ҳалол шумо нишон мекунем. тамошо кунем, иншоалло баракат меёбад. рафтем боло ҳамин камтар болотар мепирси ака аниқ намедонам, мумкин дошта боша. хуб инаи меди тоза ма аи шнур тайёр мекунам. ана так ина мо тайёр мекунам. дарози бад намегирем бачо. хуб инам қабаса ин меди тоза ки ма метри ҳамера 10 сомон фухтесам, як ҷода 15 сомон. хела мисол расхода. хуб ина мегзарем дар қисми и. ма бинем хушру метува метува. салом алейкум. мешака ҷо. добр. зинда бошам ҷон, раҳмат. ина мехоҳад пустш мекунем. ина сими лампочкарам пуст мекунем. ассалому алейкум. буди хатамош. Слабака? Амина фрушия ё чия? Чё? Ина ин коляску. Тестер? Барои санҷидан? Барои чия санҷидан? Ина кани чи? Калон. Стабилизатор вай. Вай қувваи паста баланд мекунад, баланда қувва. Нисоб. Салом алейкум. Мечтай? Чапамил инҷо мо. Зма мира. Часпони. Сафед ку? Сафед. Омадам. Одих. Ёмбош так. Ишда тен медруя. Барори ку. Малака ҷо. Салом. Харид. Анака якташ и. мечтатон чо кадар гирамак ҷон? Намедиру маъдили заникани кард. Заникани кард. бахайр. як тена дигам овардагӣ мешавад. тена? нафисаки ҳа? агар тен бошад. хуб ҳозир мебинем шака ҷон. ина уже бучид. соединить кардем. еще вилка мезанем. полный рост ҳама. кифала через кнопка кадес. газ? Динайки. Газ қатием плитарет каретем ки то вайронҷ гирим мебарем, тага мебарем. Биак сума мирзак бекортаж дем мебарем, яша сос кунем.
روزی سیزانی گاز که پلیتر بعد دیگه چیکار میکنی؟ کافوی یک علاو دا میکنه علاو دا بونه میشه ای حضر دا علاو کنی دا زمستان با چیکار میکنی؟ رامین موبایل برام бародаро нигоҳ кунен бо диққат ягон қиндӣ надора ҳамин чизро ёд гирен барои шумо беҳтарин дарс мешавад инам хе пайваст мекунем симе ки ду тайги сиёҳ биромардам ҳавайда вилка мезанем тамом ҳамин чиз уже 100% уже корда медроя ва якчи хизмат мекунад хоб тамошо кунед то охира касе комментария да мени нишонависа бо беҳтарин Ама ҷоним тифала дар тори ҳам мешитамонем тамошо кардагир бишинем камезанемаш кришкара ҳостиш шикаста ихе хубтар мебарад а ай чема у тагакош ассалому алайкум изолента таги дорӣ? вакаҷон Чанд сум? 5 сум дорум 8 сум дорум 5 сум чӣ намеша? не меша камо просто камо бисёр дорам